аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Мужикҳо. ҳикоя. идома. калисои маҳаллӣ ҳудудан беш аз 6 километр дуртар дар Косогурово буд. танҳо гоҳи ночорӣ он ҷо сар мезаданд. ҳангоми ғусли таъмид, арӯсиҳо ва ё дуои тарҳим. аммо намозгаҳ он сӯи дарё буд. айёми ид дар ҳавои хуб духтарҳо худро ороста як даст ба ибодати зуҳур мешитофтанд. бо пироҳанҳои арғавониву норинҷиву зумуруддӣ аз марғзор убур кардани онҳо тамошое дошт, вале дар боду борон аз хона берун намеомаданд. дар охирин рӯзи парҳез рӯза медоштанд. дар маросими хатми парҳез кашиш дар даст салиб ба хонаи рӯстоиён мегашт ва аз онҳое ки фурсат наёфтанд дар калисо ҳозир шаванд 15 копейки мегирифт. пирамард ба худо бовар надошт, зеро тақрибан ҳеҷ гоҳ бобати ӯ наандешида буд. ӯ ба мофавқу табиа имон дошт, аммо фикр мекард ки он метавонад фақат марбути занон бошад. ва ҳангоме дар ҳузури пирмард сухан аз диёнат ё муъҷизот мерафту дар ин боб чизе мепурсидандаш, ӯ сар мехориду хоҳам нахоҳам посух медод: аз куҷо маълум ин ҳама? момо муъмин буд, худобовар, аммо то ҷое мубҳам. ӯ ҳамин ки ба фикри гуноҳҳову андешаи маргу раҳоии рӯҳ мерафт, ҳамон дам муҳтоҷиву рӯзгори гарон афкорашро мукаддар месохт ва хаёлоти аввалӣ фаромӯшаш мешуд. момо намозе ёд надошт ва маъмулан ҳар шаб ҳангоми хоб рӯбарӯи тасвирҳои муқаддас меистоду пич-пич мекард: илоҳаи қазон, илоҳаи смоленский, ёрони қарини ҳазрати масеҳ. морияву фиекло мутааббид буданд. ҳар сол рӯза медоштанд, аммо ба ҳичи сарфам намерафтанд. бачаҳоро намоз намеомӯзонданд, аз офаридгор барои онҳо чизе намегуфтанд, шариатеро ҳам талқинашон намекарданд ва фақат найҳ мекарданд ки онҳо ҳангоми рӯза ба ғизои сода майл дошта бошанд. дар дигар хонаводаҳо низ ҳолу аҳвол тақрибан ҳамин гуна буд. шуморе кам худобовар буданд, мефаҳмидаҳо ҳам кам буданд. ба ин ҳол ҳама кутуби муқаддасро дӯст медоштанд, бо меҳри тамому бо иззату икром дӯст медоштанд, вале китобе набуд ва касе ҳам набуд ки бихонаду тафсир кунад. ва аз он ки олга гоҳе китоби муқаддас қироат мекард, эҳтиромаш мекарданду ӯ Сашаро шумо хитоб мекарданд. олга ҳар гоҳе дар идҳои маъбад ва адои фароизи динӣ ба рӯстоҳои муҷовир ва маркази ноҳия мерафт, ки 2 дайру 27 калисо дошт. ӯ парешонҳол буд, аммо дар тамоми муддати ибодату зиёрат ҳама чизро бобати хонавода ба куллӣ аз ёд мебурд. танҳо дар роҳи бозгашт ба хона ногаҳон шодону нозон кашф мекард ки шавҳару духтар дорад. пас лабханд мезаду мешукуфту мегуфт: раҳмати худованд бар мо ҷориву сорист. ҳар чӣ ки дар деҳа мегузашт ба назараш нафратангез буд ва озораш медод. рӯзи ёдбуди Илёси набӣ нӯшиданд, ба муносибати рӯҳи риҳлати Марьями муқаддас нӯшиданд. дар ҷашни салиби ростин оғози фасли поизу бардошти бару самари поизӣ нӯшиданд. дар иди покрӯв жуковиҳо ҷашни маҳалларо барпо карданд ва мужикҳо ба ин муносибат 3 рӯз нӯшонӯшӣ карданд. 50 рубл аз пасандози умумии аҳли рӯсто ба шароб барбод шуд. ва он гоҳ боз аз ҳар хонае барои водко маблағ ҷамъ оварданд. дар рӯзи нахустини ид чикилдию фогусфанде сар заданд ва саҳару зуҳру шом аз он мехӯрданд, зиёд мехӯрданд ва бачаҳо боз шабона бармехостанд то ҳамчунон бихӯранд. киряк 3 рӯз ба таври ваҳшатнок арақхӯрӣ кард. ҳар чӣ ки дошт фурӯхту водко харид. ҳатто кулоҳу попӯшашро ва мориёро ончунон зад ки ба сараш оби сард пошиданд то ба ҳуш ояд. ва албатта дар фарҷом ҳамагӣ аз кирдори худ мутанаффир шуда эҳсоси шармандагӣ мекарданд. зимнан дар Жуково дар ин чоплускат як бор ҷашни воқеии мазҳабӣ баргузор гардид. ин моҳи август буд. ҳангоми дар тамоми ноҳия аз рӯстое ба рӯстое шамоили Марьями Шафеъро мегардонданд.
он рӯз ки дар жуково интизор мекашиданд орому абрӣ буд. духтарҳо ҳанӯз аз саҳар дар тан пироҳанҳои оҳариву зебо ба пешвози Шамоил ба роҳ баромада буданд. иконаро бегоҳӣ салибкашону сурудхонон оварданд ва ҳамоно дар он сӯи дарьё ҳам зангулаҳоро ба садо дароварданд. издиҳоми бузурге аз худдиву бегона кӯчаро банд карда буд. ғавғо, гарду ғубору дарҳамбарҳамӣ. ҳам пирамард, ҳам момо, ҳам кирияк, ҳама дасташон ҷониби Шамоил дароз. ҳарисона ба он менигаристанду менигаристанд ва мегиристанд ва мегуфтанд: эй шафоатгари мо, модари муқаддас, эй шафоатгари мо. гӯё ин замон ҳама ногаҳон ба худ омада буданд, ки миёни ин замину замон бекас набудааст, ки ҳанӯз тавонмандону мушзурон на ҳамаро ғасб карда буданд ва ҳанӯз ҳаст воситаи дифоъ аз дилозорҳо, аз бардагии нохоста, аз фақру муҳтоҷии сангину тоқатфарсо, аз балои водко. эй огоҳ ба ҳама чиз, мориё зору зор фиғон мекард: эй модари муқаддас. аммо чун ибодату дуоро хатм карданду иконаро бурданд, боз сози кӯҳна дубора ба наво омад. аз майхона шағабу нидои мастона ба гӯш расидан гирифт. фақат мужикҳои сарватманд, он фирқа ки пулу молашон бештар мешуду имонашон ба худову растагорӣ камтар, аз марг ҳарос доштанд. инҳо танҳо аз бими фардои қиёмат ва маҳзи эҳтиёт шам мегиронданду дуо мехонданд. вале мужикҳои фақирро парвое аз марг набуд. онҳо пирамарду моморо руку рост мегуфтанд ки дигар умру рӯзи худро диданд, маргашон наздик аст. ва ин ду ҳам беғам буданд. бидуни истиҳола дар пеши Николай Фекларо мегуфтанд ки вақти Николай мурд, шавҳари ӯ Денис соҳибимтиёз мешавад ва пештар аз замони хидмат ба хона бармегардад. аммо мориё на танҳо аз марг тарсе надошт, балки таассуф мехӯрд ки ин ҳама таъхири марг аз чӣ бошад ки намеояд. ҳар бор ҳам ягон бачааш мемурду изҳори хушнудӣ мекард. гарчи аз марг бим надоштанд, вале ба ҳар беморие бо ниҳояти тарс бархӯрд мекарданд. кофӣ буд ки момо аз нороҳатиҳои сабуке чун ихтилоли меъда ё андаке табларза рӯи бухорӣ дароз кашад, худро бипечонад ва бо садои баланду муназзам оҳу нола кунад: вой ки мемирам. ин лаҳза пирамард шитобон берун мерафт ки кашишро биоварад ва моморо вирду видо мехонданд. хелеам аз сармохӯрдагӣ, аз кирми меъда, аз ғадудҳои дар шикам даввору сӯи қалб саргардон суҳбат мешуд. тарсашон бештар аз сармохӯрдагӣ буд. аз ин рӯ ҳатто тобистон пӯшоки гарм мепӯшиданду ба бухорӣ мечаспиданд ки гарм шаванд. момо мудоворо дӯст медошт. ӯ ҳар гаҳе ба бемористон рӯҷӯъ мекарду он ҷо худро 58 сола мегуфт, на 70 сола, ба пиндораш агар доктор ба синни ҳақиқии ӯ пай мебурд, аз табобаташ даст мекашиду гӯё мегуфт ки дигар вақти мурданаш аст, на табобат кардан. чун одат момо субҳи барвақт ба бемористон мерафт ва духтарҳоро 2-3 нафар ҳамроҳ мегирифт ва бегоҳ бо шишаҳои қатра барои худу марҳамҳои барои духтарон гуруснаву асабонӣ бармегашт. момо як ҳудуди 2 ҳафта аз қатраи даво истифода кард ва мегуфт дардашро саҳлу сабук кардааст. момои пир ҳамаи докторҳо, пизишк, ёрҳо ва дуохонҳоро дар маҳдудаи беш аз 30 километрии атроф мешинохт ва ҳеҷ кудом аз онҳоро хуш надошт. дар иди покрув ки кашиш тибқи суннат аз пайи дуои хайр ба мардумон хона ба хона мегашт, шамос ба момо хабар дод ки дар наздикии зиндон мӯйсафеде зиндагӣ мекунад, ки пештар пизишкёри низомӣ будааст ва дасташ сабуку хуб табибе. ӯро маслиҳат дод ки боре ҳам ба вай сар занад. момо қабул кард ва ҳамин ки барфи нахуст борид, момо шаҳр рафт ва ин пиракии ришакии домандарозу масеҳишударо ки рӯяш моломоли мӯйракҳои кабуд буд, ҳамроҳ ба рӯсто овард. вақте расиданд, мардикороне ҳам дар хонаи момо буданд. хайёти мусин айнаки бузург дар чашмон машғули қайчӣ кардани тиккапораҳое буд, то камзулча дӯзад. низ 2 коргари ҷавон аз пашм мӯзаи намадӣ мемолиданд.
кирьяк ҳам ки аз майхорагӣ ронда аз кору дар хона мондагор буд, ҳамон ҷо дар канори хайёт нишаста хомӯд тармим мекард. ҳуҷра тангу нафасгиру бадбӯй буд. масеҳишудаи пизишкёр Николайро муояна кард ва гуфт: бояд ӯро ҳатман бонка гузошт. вақте ӯ бонка мегузошт, хайёти пиру кирьяку духтарҳо низ ҳамон ҷо муроқиб буданд. ба назарашон менамуд, ки онҳо чӣ гуна хориҷ шудани дардро аз ҷисми Николай дидан доранд. Николай ҳам медид, ки дар ин бонкаҳои сари синаашро ҷабанда чӣ гуна хуни тирае ба нармӣ ҷамъ мешуд. эҳсос мекард, ки воқеан гӯё аз баданаш чӣ чизе хориҷ мешавад. вай хушҳолона лабханд зад. ин хеле хуб аст, гуфт хайёт. худоё ки шифо ёбӣ. масеҳишуда аввал 12 бонка гузошт. он гоҳ 12 тои дигар ва то сер шудан чой нӯшиду рафт. Николайро ларза дар андом уфтод. чеҳрааш коҳидан гирифт ва ба қавли занҳо ранги як мушт шуд. ангуштонаш кабуд шуданд. худро ҳам ба курпаву ҳам ба пӯстин печонид, аммо ҳарчи бештар хунук мехӯрд. шомгоҳ дилаш танг шуд. хоҳиш кард, ки ҷогаашро рӯи фарши чӯбӣ андозанд. боз хоҳиш кард, ки хайёти пир сигор накашад. баъд дар зери пӯстин ором гирифт ва дамодами субҳ даргузашт. сомиёни азиз, шумо идомаи ҳикояи Антон Павлович Чеховро бо номи «Мужикҳо» шунидед. давоми ҳикояро дар гуфтори дигар хоҳед шунид. ин тарҷумаи Обиди Шакурзода аст. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.